ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Абзормол 7. навори имрӯзаи мо дар бораи эконом печкаҳо мешавад. Дар борааш пурра маълумот метиҳем. Видеоро то охириша бо диққат тамошо кунед. Барои чӣ ин экономӣ, сифаташ чӣ хел, качестваш, нархаш чӣ хел, дастафка чӣ хел мешавад, дар борааш пурра маълумот метиҳем. Пешаки лайка фаромӯш накунед, фикратонро дар охири видео гап мезанед. Хуб, бардоро ин печкаҳо истеҳсоли Ӯзбекистон мешавад. 3-4 сол шуд ки дар Ӯзбекистон ҳамин печка бисёр машҳур шудагӣ. Вақти ин печка биромад, дига ҳама намуд печкаҳо шикаст, яъне тамом кард, яъне фаъолияташа тамом кард. Ҳама ҳозир ҳамин печка ба гузаштагӣ. Чӣ ба ин экономӣ? Як бор заправка мекунед, дар як заправка кати 10 соат 12 соат дар мегира гуфтагӣ. Мо ба 12 соатшам дар кор не, 10 соат дар гирадам басай. Як заправка ба 6 кило ё 7 кило кӯмир меравад. Ин ҳам кӯмир, ҳам ҳезум кати дар мегирад ва ҳамин ай дараш чизе меғунҷад, дар гирифтан мегирад. Таппиай ё ки ҳезумай чизе бошад. Ай болош ҳамун чиза мепартоед, кӯмиру ҳезума мепартоед, ай дари дигариш ин ҳамин дар алова сар метиҳед. Тагаш сеткаш бинед чугунай ҷои алов дар мегиранд ку инҷа листаш ва инҷа лист дуқабата шудагӣ ва листи ғавз кати листи ғавзиш 2.8 кати шудагӣ бардоро. Вақте ки алова сар доден, инҷа дарчаш ҳаст. Ина эйсан ана ина чанд қа калон кушоден, алов ҳамон қа тез дар мегиранд. Майда карда мемонед, оҳиста дар мегирад. Ҳамин катиам як хонаи калона бемалол гарм мекунад. Ва ин ҷои ҳокистараш мана инҷа рехта мегирад. Вақте ки ҳокистар пур шуд, ина гирифта чапа мекунед, бо мемонед, ина дарчаша ҷойшба оварда мемонед. Ва ин печкаҳои мо бародаро ай дигараш фарқ мекунад. Баъзеҳо мегӯянд чӣ ба қиматай? Бародаро, қимат беҳиммат намешавад, арзон беиллат намешавад. Ҳамина дар ёд набарорад. Ина печкаҳои моро бинед, дарозиша бинед. Чанд? Қариб 61 сантиметр дарозиш. паҳмиша бинед 35 гуфтагӣ, ай 35 дарозай. Яъне болош фаҳм якта дег бемалол меравад, болош ба дута чойник меравад, бо дута не 4 таи дига қаробои ман инҷа меравад барои оби таҳорат. Якбора якта печка мегиред, ҳам хонатон гарм мешавад, ҳам авқот пазонда мешавад, ҳам чой ҷӯшонед мешавад, ҳам об барои таҳорат тайёр кунеда мешавад. ин қадри ин печкаҳоро модаро медонанд. Барои ҳавай бародаро якта печка барои ҳама хона дар корай, барое ки пеш ҳоли зимистон омадаистай, хунукӣ аст. 1,5 сомон нархаш бародаро. Дастафка тамом шаҳрноҳиё мекунем. Агар тарафи шумо дуртар бошад, ай душанбе дуртар бошад, мумкин барои раҳпулиш 50 сум 60 сум шуданаш мумкин. Шумо муроҷиат кунед, мо дастафка мекунем. Листои ғавз кати оригинал печка инамин мебошад. Вақте ки ин печкаҳо биромад, дига ҳозир ягон намуди дига печка намегирад аҳолии Ӯзбекистон. Барое ки ин варианти экономични, як бор мегиред, чанд сол истифода мебаред. Агар шумо ба даркор бошад, номеро дар таги навор марҳамат занг зада муроҷиат мекунед ва ин баландишам як чен кунем. Баланди ин 78 сантиметр бардоро. Ин як мошинда багажда ҷо мешавад, бемалол як мошинда ҷо мешавад ва бардоро ин печкаҳо тамоман дуд намебарорад, барое ки ягон ҷои шикоф надорад. Мана ин углоша бинед, ин қат шудагӣ, сварка не. Сварка фақат як тараф шудагӣ. Ин ҳамин углчаш шудагӣ. Тагаш, углаш. Болош мана инҷа ҳамаш қат шудагӣ. Ин сварка нест.